Салом, дӯстони азизу гиромӣ, бинед хел берин хунуки ях имрӯз ки беҳад ҳаво хунук имрӯз барф майда барф задеста. Ба фикрам ин барфи майда бисёр мезанад. Ба фикрам рӯзи дароз барфа чи имрӯз неки беҳад ҳаво хунук аст. Ҳозир ман тез ин пасдоҳоя ҷамъ карда шуюм ва чӣ мегӯяд. Ман дидам ки жалюзие кушодем бинем ки берун барф задеста. Ман хостам шуморо нишон додам. Тамошобинони гиромӣ, влога давом метиҳад. Ман ҳозир ростикам як дута видео кард. Якта видео дар бораи саволҳотон, саволое ки бисёр аз тамошобинон метиҳанд. Барои чи шумо парда надорем? Барои чи шумо мебел надорем? Тамин саволое метиҳанд. Дар канали Арзанда мешавад ин видео. Ҳатман рӯзе ки дар канали Арзанда ман вай видео монам агар дар влог мегӯям ки масалан имрӯз дар канали Арзанда ҳамин видео меброяд гуфтам. Ва боз як видеои дигар дар бораи ҳамин шкаф кардам ки ҳамин шкаф дар чӣ аҳвол ҳастай. Ҳатман видеош низ дар канали Арзанда меброяд. Як устои бадда мо ғалт дидем, афсус. Ва ман тамошобинони гиромӣ пурра дар бораи ҳамин усто, ҳатто рақамҳои телефонаш, инстаграмаш, ҳама чизаш дар ҳамон видео мемонам, то ки шумо тамошобинони гиромӣ эҳтиёт шавен. Хеле устуҳода нағалтен ва нохост бо телефон карда масалан мебел насозен. Ана мехел ва ҳозир ман мехоҳам канали Арзанда нишон диҳам ки ҳамин шкаф дар чӣ аҳвол ҳаста. Бо даромада ҳатман тамошо кунен ки ин шкаф чӣ аҳвол дай. Бовар кунен 2 моҳ зиёд шуд ки мо ҳамин устода телефон мекунем ки то ки омада ҳамин шкафаша ақаллан соз кунанд, соз намекунанд. Ростига вай рӯз болои кӯдакода ҳамин шкаф чаппа шудак, дасти сиёвуша задак. Барои ҳамин ман беҳад асабонӣ шудам, зиқ шудам. Ҳамин чӣ гапе доштам, сообщение кати наистам вай одамда. Барои ки вай одам телефон мекунам, умуман телефона намебардорад. Барои ҳамин ман гуфтам ки хай ҳеҷ гап не, ҳаволаш ба худо. Иншолло бо мо пул меёбем, бо мебели качествени нахстару хубтар месозем. Лекин вай пуле ки ман ба вай одам додам, ягон тинашда розӣ нестам. Ҳеҷ вақт вай оши танаш нашавад. Ҳанам хело тамошобинони гиромӣ, абети рӯз шудаги аст. Сиёвушалакай хубаш хест. Шавҳарам ин субҳи саҳар кати дадам кору бори худашон кати рафта буданд. ҳозир омадестен Нилуфар кати барои ҳамин тез ҳозир видео кунаму рафта хӯроки абед кунам. Хуб тамошобинони гиромӣ, ман ҳамин комода пурра холӣ кардам. Чиқале ки мебинем мана ин комод. Ростига ман намехостам хело видео кардан, лекин ман маҷбур шудам ки ҳамин видео кунаму шумода нишон диҳам, шумо бинен. Ҳозир ман ин комода дарунаша пурра холӣ кардаги ҳастам. Ман ҳамихел холӣ ҳастай ва аҳволи хонаи бинем. ҳозир ман абед тайёр мекунам, кӯдако абед мехӯранд, мо низ абед мекунем. Баъд омада ин хонаи пурра айсар ҳамин чизоша ҷобаҷо мекунам. ҳамин комода дарунаша тоза мекунам, барое ки ман ин комодаш беҳад чиркин шудаги ҳастай. Ман ин мусроша бинем чиқадр рехтаги ҳастам. ана мехел мана мекушои ман ана ҳамин чизош маъқул неста. ана ҳамин чизош кати ман розӣ наштам ва ҳатто ман гуфта будам ки ҳамина 4 та кунен, лекин 3 та кардаги аста. ана мехел тамошобинони гиромӣ, ман ҳамаша порядок кардам, танҳо палисоз кардан дар кор тамом. соат аллакай 3 шуд. ана ҳаминҷода мишкаҳо, инҷа хай черепаха дига ҷо надорад. ҳаминҷода фақат дурнои шкафа намехел кардам. инҷа як тараф китобчаҳо, як тараф дафтарошон ва инҷода либосошон намехел. инҷа низ намехел, инҷода домашний, инҷода наскича паскичаошон ва ин тарафашда либосои сиёвуш, курткачаҳошо, либосошо. инҷода низ домашний чизош ва инҷаш камтар қин кушода меш. инҷа памперсам хали чизош хай кушода шавеш қинда ина барои ҳамин. ана мехел кино тамошо карда ҷамъгир кардам. хай тамом ҳамин кати равам якбор сиёвуша гуворада бандам ки
инҷиқӣ кардестай бисёр аз тамошобинон ҳастанд ки барои чӣ то ҳол Сиёвуша мехобонед гуворода Сиёвуш чанд сола шудаги ҳастай Сиёвуш насиб иншоллоҳ моҳи майда 2 сола мешавад ҳози 1,5 сола ҳайгӯем ва гуворода ҳози фасли зимистон хнукай рӯзда Сиёвуш масалан ба ҳазурам хел монемша хоб намерад барои ҳамин гуворода мебандамша ва ба ҳазур меҷумонамша хоб мерад 1 соат 1,5 соат айхел заминда хоравиш беҳад душвор ҳастай насиб ҳаво гарм шавад агар баъд масалан хонаи алоҳида дрориша хобониша баъд рафта вай хонада худачини мешавад ин хонаҳо хунак ин хонада намехобонемша заминда фақат барои ҳамин гуворода мебандемша кани манан Нилуфар омадагай хони момош Сиёвуш хоб мерин хоб мерин ҳа хоб мери ҳа хуб тамошобинони гиромӣ ман нав монтаж кардам як гала видео монтаж кардам дар соатус монтаж кардам очам кадурой кардам инҷа гуфтам ки як кадуи калон гуфтан хел безеб шудай зап зарди хушрӯя гуфтан ширини хушдай имрӯз чони пухтян ба маза гуфтан ва бо нимташа мода рой кардан насиб ягон рӯз ягон чи тайёр мекунем кадукати холодильник дамонамша ям беру дамонамша истад чем холодильника чеми истад пакет дайку ман инҷа ҳози мастобая мондум имрӯз Нилуфар кати дадаш сер омадан танҳо ману Сиёвуш обед кардем тамом барои мин истодаем мастоба ва дору гирифтем бари Сиёвуш чхале гуфтам Сиёвуш дандонош буромандистан дандонои курсиш хела ва хела дер буромандистан ва ишкамчаш мерад барои ҳамин гуфтам бифидобактериум биёрен ай ҳама нағзаш ҳаминай ба фикрам безарар нағзаш меён ҳаминай барои ҳамин гирифтам як пачка истад ҳама хел бо ягон вақт дар кор мешавад якта дута сеташа метиҳам тамом якташа хирадагар нағз мешавад ақа бисёр наметиҳамша ман лекин манам як пачкаша гирифта яхдона ҳама вақт бояд ки холодильник вай истад барои ҳамин холодильникда мемонам меистад тобистон хай кудоку тез ишкам дар мешавам ку барои ҳамин хотир аллакай кай бузай жалезӯ гузарондем беранам халака топ торик шудай ҳамрӯз ҳам хала хунуки инҷа нишонтиам тамошобинони гиромӣ дина инҷоҳоя ростика ман ҳамашам хел тоза кардам инҷаам хел вай тараф чхале ки нишон дода будам банкаҳо ҳамаш ҷобаҷо кардаги буд ва инҷода бо картошкаву пиёз будан ва манам хел дидам ки ҳамаш тар чхале ки мебинед ҳози низам хел полкам кам тарай ама хел ҳавл мешавад умуман гӯем ай гармӣ умуман намедонам ва девол ҳатто ман хел пупанак камтаракам хел сабз шудаги гӯем анамихел ва ман ҳама банкоя гирифтам нимаша инҷода мондагиша вай бурдам чӣ мегӯянд балкони вай тараф бурдам ва вай столи детския овардам то ки болои столда ман ин картошкаву пиёзу ҳамин чиземон ин коробкам хел тар шуда ман ин пиёзои сармо бурда будку ҳаваи обаш буромадаям хел коробка тар тагашам хел тар буд ин орда баландида низ мондем ки то ки ам хел кондитсат нашавад яъне гарму хунук нашавад то боам хел безеб нашавад гуфта барои ҳамин хотир инҷоҳо коробкаҳоя ман дина ҳамаша очам шонда додам ки то ки гирифта баранд ваё бо ин коробкаҳои игрушкаҳои кӯдако гирифтиян ана михел инаш испанд инҷа монамша меистад ана михел хунук ях беҳад хунуки ҳастай ки ошхона хуб тамошобинони гиромӣ ман аллакай пасудоя шуштам ужин кардем ҳама ҷо ҷамъ кардам Сиёвушда якта айн дору тиям ин об ками гармакай хунук шавад баъдиамша ана михел тамошобинони гиромӣ биёен акнун ҳамин кати влога ба охир расонем ҳозир ман рафта бояд ки вай кунам видео сетта видео ҳастай арсеша монтаж кардан дар кор тайёр кардан мондан дар кор ҳамаша ҷобаҷо кардан дар кор як гала корай гӯем монтаж кати хайр то видеоҳои оянда тан сиҳату хонаобод бошед.